инак мессенҷери маъруфи Telegram соҳиби апдейти нав гардид, яъне соҳиби навгонӣ гардид ва биёед телеграми худро апдейт кунем ё худ апновид карда бо навгониҳо шинос шавем. яке аз навгонӣ ин гӯем шарҳгузорӣ ба канал ё худ гӯем группа дар каналҳо, яъне шумо метавонед ба канал ворид шавед ва поёни гӯем публикатсияҳо комментҳои худро гузошта бошед. инчунин даруни Telegram кофтуков ё худ ёфтани маълумот паём минбаъд осон мегардад, чун минбаъд иснодҳо ё худ ссилка, файлҳо ё ин ки медиа, аудио, видео гурӯҳбандӣ карда мешавад. инчунин метавонед санаҳоро интихоб кунед, ки тариқи яъне дар даруни ин сана шумо кадом файлҳоро қабул карда будед. инчунин администратори гурӯҳҳо минбаъд метавонанд профили худро аз номгӯи истифодабарандаҳо маҳкам карда бошанд ё худ руст карда бошанд ва паёмакҳои администратори гурӯҳ аз номи гурӯҳ меравад, чун ин гӯем раванд дар каналҳо амалӣ гардидааст. инчунин дар телеграми Android гӯем аниматсияҳо яъне пайдо шудааст, ки ҳангоми гӯем истифодаи клавиатура, яъне торику равшан кардани он метавонем онро дида бошем. инчунин ҳангоми гӯем кӯр кардани ягон гӯем намуди паёмак шумо бо огоҳӣ албатта метавонед аз он бохабар бошед. инчунин дар чатҳои гурӯҳӣ минбаъд метавонед акси истифодабарандаро, яъне сурати ӯро дида бошед. танҳо бояд онро интихоб кард ва шумо он суратро метавонед бубинед. ва албатта эмоҷиҳои нав, ки бе онҳо истифодаи мессенҷерҳоро тасаввур карда намешавад. манбаъ Telegram. инак истифода баред, шарҳу коммент гузоред, бо мо бошед дӯстон.